Алейкум, бародаро. Ина нигоҳ кунед, телефонро нигоҳ кунед, бародаро. Телефон харида, бародаро, телефонфурӯшо фаҳмтон накунанд. Нигоҳ кунед, чӣ хел нархҳо ҳастанд, нархҳоро бифаҳмед, бародаро. Бозор мерен, телефон харида, фаҳмтон накунанд телефонфурӯшо. Ози мошеннико бисёр шудагия, бародаро. Хушро нигоҳ кунед. На ин iPhone 13 Pro XR, 13 Pro кагия, нархиш 3700 сомон, бародар. На 1600 сомон iPhone 13. Хуш нигоҳ кунед, аҳамият битед, нархҳоро бифаҳмед, бародаро, ки бисёр телефонфурӯшо мошенник шудагиян. Мақсад, телефони вайрона, шикастагӣ, сӯхтагиро, мақсад, қиматон метавон, мақсад, экран алишкагира. Нигоҳ кунем, бародаро, чӣ хел нархҳоро бифаҳмед. На iPhone XR 13 кадаги, нархиш 3700 сомон. Наиш Samsung Galaxy S10 Plus пачка ина, бародаро, салафанпеча ина 3500 сомон. Ай любой ҷо, бародаро, доставка ашёти мо бепулай, 28 шаҳр ноя вилояти Хатлон. Бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо дамия. Ина А13 нархиш 1700, оптовый нархай. Нигоҳ кунед, нархҳоро бифаҳмем, ки як хел ҷо мерем, фаҳмтон мекунам мошеннику телефонфурӯшу. Бисёр мошенник шудагиан, бародаро. Инаиш Samsung Galaxy A13, нархиш 1700 сом. Инаиш A52, 2400 сом. Инаиш Redmi Note 10 Pro Max, ина Note 10 Pro, Note 11 Pro, Note 11 Pro 2500 сом, 128 ба 8. Инаиш Redmi 9A, нархиш 850 сом. Ина, бародаро, любой модел телефонҳо ҳастанд, доставка ашёти мо бепулай, бародаро. Нигоҳ кунед, нархҳоро бифаҳмед, бародарои ғариб. Нигоҳ кунед, нархҳоро бинед, ки дар Москва беҳад телефон қимата. Уҷа да, мақсад, мегирӣ, ҷамъиёи нарх качка мефурӯши, арзон мерава, нарх качка пиёз мерава. Барои ҳам эҳтиёт кунед, нархҳоро бифаҳмед, баъд бихаред. Номерои 907 89 18 18, 28 шаҳр на вилояти Хатлон, бародаро. Доставка ашёти мо бепулай, любой ҷо доставкаш мекунем. Инаи соатай дастия, ина соатай, ина чӣ хеле аста, ки хелиш қатияй, нархаш 250 сомон. Ина бача оғдан кор мекунад, мисол вадиниё. Ина тамошо кунед, чӣ бихарем, бояд бибинед, тамошо кунед. Ина